салом мухлисони Барселона ва канали БАРСА ТЖ. Дар Испания аз рафтори хело аҷиби Марк Андре Тер Штеген хабар доданд. Ӯ дар Барселона аз ҳама чӣ норозӣ аст. Ӯ худаш хело аҷиб рафтор мекунад. Дар тӯли чанд рӯз пайваста аз ҳама чиз шикоят мекунад, гуфтааст як манбаъ аз нашрияи AS. мо мехоҳем хотиррасон кунем, ҳоло масъалаи ояндаи Тер Штеген дар даста баррасӣ шуда истодааст ва ин нишон медиҳад, ки роҳбарияти даста барои дарвозабони бо таҷрибаи интихоби худро анҷом додааст, на ба фоидаи Марк. ғайр аз ин, Барселона Жоан Гарсияро ба даста ҷалб кард, ки дар оянда бояд дарвозабони асосӣ шавад. Ҳамаи ин баёнгари он аст, ки Лапорта аллакай қарор қабул кардааст. Барса бо Тер Штеген хайру хуш мекунад ва эҳтимол худи Тер Штеген низ инро фаҳмидааст. Аз ҳамин сабаб тамоми норозигиҳо ва шикоятҳое, ки расонаҳо менависанд, ба вуҷуд омаданд. Дар айни замон Тер Штеген дар Барса мувофиқи шартномаи хело хуб қарор дорад, шартномае ки ҳанӯз замоне баста буд, ки дарвозабони асосии каталониҳо буд. Ӯ хуб мефаҳмад, ки дигар чунин маош ва шароит барояш пешниҳод намешавад. Бинобар ин эҳтимол аст, ки то охири шартномааш дар клуб монад, то он маблағҳоро ба даст биёрад. Дар баробар ин ҷароҳат низ аст, ки чӣ қадаре аҷиб нанамояд, бар нафъи худи ӯст. Гуфта мешавад, ки бинобар амалиёти ҷарроҳии сутунмӯҳра Марк метавонад то 4 моҳ аз майдон дур монад ва то он замон, тавре ки медонем, равзанаи трансферӣ аллакай баста мешавад. Мо намегӯем, ки ин ҷароҳат бо розигии худаш сохта шудааст, то рафтани ӯро аз Барса ба таъхир андозад, аммо касе намедонад, ки футболбозон ба хотири маблағҳои калон ба чӣ корҳое даст мезананд. Ба ҳар ҳол мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар пеш аст. Агар Тер Штеген хоҳад, ки дар он ҷо иштирок кунад, таҷрибаи бозӣ барояш зарурист. Дар акси ҳол мундиал метавонад бе иштироки ӯ гузарад. Аз ин рӯ гузаштан ба клуби нав ва нишон додани натиҷаҳои хуб метавонад ба ӯ имконият диҳад, ки барои даъват ба мунтахаби Олмон холҳои дарвозабонӣ ҷамъ орад. Олмониҳо чиро интихоб мекунанд, мебинем ва шумо то ягон хабарро аз олами футболи ҷаҳонӣ аз даст надиҳед, ҳоло ҳамин лаҳза ба канали мо дар Телеграм дар омада обуна шавед. Ҳамин тавр шумо ҳамеша бохабар хоҳед буд ва мо бошад идома медиҳем. дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҷашни 18-солагии Ламин Ямал воқеан бомбаи иттилоотӣ дар Испания шуд. Дар бораи он ҳатто дар сатҳи ҳукумати кишвар баҳс барпо шуд. Вазорати ҳуқуқи иҷтимоии Испания расман талаб кардааст, ки таҳқиқот оид ба эҳтимоли табъиз нисбати шахсони хурдқад, ки гӯё дар ҷашни Ямал рух додааст, оғоз шавад ва ин ягона баҳонаи танқид набуд. Вингери ҷавони Барса инчунин ба он айбдор шудааст, ки гӯё духтаронро танҳо бо намуди зоҳирии муайян барои ороиш ва муҳити шабнишинӣ киро кардааст. Аммо баъдтар маълум шуд, ки ин маълумот воқеият надоштааст. Ин ҳам тамом не. Тааҷҷуб боз як чизи дигар ба вуҷуд овард: рӯйхати эҳтимолии меҳмонон. Ба гуфтаи баъзе манбаъҳо, дар он исми Софи Рейн ва ҳатто дӯстдоштаи Ямал Мия Халифа зикр шудааст. қисса кӯтоҳ баҳона барои як мавҷи нави танқид бисёр буд ва он воқеан саросар ба асари ин футболбози 18-сола рехт. Расонаҳои Испания ҳатто алайҳи ӯ як маъракаи воқеии иттилоотӣ оғоз карданд. Аммо ба ҳайрати бисёриҳо, футболбози Барса ба тамоми ин ҳангома хело ором муносибат кард. Гӯё ӯ дар қалъаи шахсии худ бо деворҳои баланд зиндагӣ мекунад, ки ҳеҷ тири иттилоотӣ ба он намерасад. Ман ба манфиати Барса кор мекунам, аммо берун аз клуб ман аз зиндагии худ лаззат мебарам. Тамом. Ман ба танқид ё таъриф аҳамият намедиҳам, агар онҳо аз оилаам ё одамони наздик ба ман набошанд. Зиндагиро бояд бо лаззат гузаронд ва ман ин корро дар футбол пайдо кардам, мегӯяд Ямал. ҳайратовар аст, ки ӯ чӣ қадар ба фишор тобовар аст. қалаи хислати ӯ аллакай дар мавсими гузашта низ намоён буд. Он вақтам ба Ямал ҳамла шуда буд, вале фикр мекарданд, ки ин ба ӯ таъсир мерасонад. Аммо аз рӯзҳои аввали мавсими соли 2025 ӯ нишон дод, ки зарбаҳоро хуб тоб меорад. Ин асаби оҳании Ямал ба ӯ кӯмак кард, ки мавсими аҷибе гузаронад ва яке аз довталабони асосии тӯпи тиллоӣ шавад. Расман Маркус Решфорд ба Барселона мепайвандад. Бино ба маълумоти охир, миёни Барселона, Манчестер Юнайтед ва намояндагони Бозингар созишномаи шифоӣ пурра ба даст расидааст. ҷонибҳо омодаанд ва интизори расмӣ шудани шартномаи нав ҳастанд. Каталониҳо ният доранд, ки дар рӯзҳои наздик муоинаи тиббии Решфордро дар Испания ташкил кунанд, то гузариши Бозингар расман анҷом ёбад. Шартнома аслан иҷора бо имкони хариди доимӣ пас аз анҷоми мавсим мебошад. ҳоло ҳама тафсилоти ниҳоӣ ва шартҳои молиявӣ
дерби дар ҳоли мувофиқа қарор доранд ва пас аз тасдиқи ин ҷузъиёти муҳим Манчестер Юнайтед ба Решфорд иҷозат медиҳад ки ба Испания сафар кунад ва марҳилаи навро дар карьераи худ оғоз намояд. гузариши эҳсосотӣ, номуқаррарӣ ва хело аҷиб. оё Решфорд метавонад дар барса дубора дурахшад? оё ӯ ҳамон ҷавоне мешавад ки дар Олд Траффорд ваъда медод ки ситора мешавад? вақт ҷавоб хоҳад дод. аммо як чиз аллакай маълум аст: Маркус Решфорд як қадам аз пӯшидани либоси нилнурӣ фосила дорад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.